درود دوستان، شما در کانال مشتی تاجیکی قرار دارید. محاربه هایی که امروز میشوند و فردا، امروز شنبه 27 ایون 2026 و شروع میکنیم از لیگ IBA برنکل از زبان انگلیسی گرفته شده با زبان تاجیکی جنگی مشتی لوچ، جنگی به دستکش، باکسی مشتی لوچ. و امروز در مسکو در لیگ IBA برنکل شودروز давлатов бар зидди Магомед Амагаев онҳо як бор вохӯрда буданд ва ин дуюм бора аст меҷангад ва Сулаймон Маҳмадов аз Тоҷикистон бар зидди Яков Букин. хотиррасон мекунам ки Сулаймон Маҳмадов ҳамин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард, чунки ҳарифи Яков Букин захм бардоштааст ва Сулаймон Маҳмадов аз Тоҷикистон ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кардааст ва умедворем ки чемпион мешавад. ӯ қаҳрамони Тоҷикистон оид ба бокс аст ва имрӯз мехоҳад ки дар ҷанги мушти луч худашро бисанҷад. дӯстон, Шодруз давлатов бар зидди Магомед Амагаев ва Сулаймон Маҳмадов бар зидди Яков Букин. ва имрӯз бо як бародари мо аз Эрон Ҳасан Юсуфӣ бар зидди Дмитрий Кудряшов дар ҳамин бернакл дар ҳамин муҳориба меҷанганд ва ин ҷанги асосӣ аст. ва дӯстон, Дмитрий Кудряшов лақаби ӯ Кувалда, хеле зарбаҳои сахт дорад, қаҳрамони ҷаҳон оид ба бокс аст ва Ҳасан Юсуфӣ бошад ҷанговари ММА аст ва ӯ ҳамин ҷангро қабул кардааст ва намедонам, барои ман бартарии Дмитрий Кудряшов зиёдтар аст, чунки ҳамон варзишаш бокс аст, қаҳрамони ҷаҳон аст ва Ҳасан Юсуфӣ бошад ҷанги ММА мекунад ва розӣ шудааст барои ҷанги мушти луч бар зидди Дмитрий Кудряшов. дӯстон, фикратонро дар ҳамин бобат нависед ва умедворем ки Ҳасан Юсуфӣ дастболо мешавад. агар дастболо шавад, ин як намедонам, ин як беҳтарин ҷанг дар зиндагии ҳамин Ҳасан Юсуфӣ мешавад ба фикри ман. ҷанги мушти луч хеле хатарнок аст, чунки захмӣ шудани одам, шикастани бинӣ, даҳон, дандон, ин чунки ба мушти луч меҷанганд инҳо. ва ба ҳар ҳол ба Ҳасан Юсуфӣ бурдбориҳо менамоем, худо дуо мекунем ки ӯ имрӯз дастболо шавад. дӯстон, фикратонро нависед, ба онҳо муваффақият орзу намоед дар комментҳо ва дуо кунед ки онҳо дастболо шаванд. Шодруз давлатов, Сулаймон Маҳмадов ва Ҳасан Юсуфӣ. ва имрӯз Сарвар Ҳамидов ҳам дар Амрико меҷангад дар лигаи PFL ҳамин шаб ва умедворем ки ӯ ҳарифашро шикаст медиҳад ва ин хеле муҳим аст барои Сарвар Ҳамидов ва мо мехоҳем ки ӯро қаҳрамони лигаи PFL бинем. хеле ҷанговари хуб аст дӯстон. ва ҷанги асосӣ имрӯз барои камарбанд Камил Карате бар зидди Одилхон Камолов аз Ӯзбекистон. дӯстон, барои камарбанди лигаи Яктагон ва дӯстон, умедворем ки Камил Карате имрӯз қаҳрамон мешавад ва камарбандро ба Тоҷикистон меорад. дӯстон, фикратонро дар ҳамин бораи варзишкорон нависед. ва дӯстон, фардо 28 июн ҷанговари шикастнопазири тоҷик Отабек Раҷабов бар зидди варзишкори ҷопонӣ Шосуко Киношита меҷангад. Шосуко Киношита 13 бурд дорад, 6 бохт ва Отабек Раҷабов аз Тоҷикистон 5 бурд дорад, 1 бохт надорад ва фардо онҳо меҷанганд ва умедворем ки Отабек Раҷабов дастболо мешавад. хеле қавӣ аст ва ман 100% аввалаш худованд ва дуюмаш 100% боварӣ дорам ки Отабек Раҷабов ояндаи хеле хуб дорад. дӯстон, ман ҳатман натиҷаи ин муҳорибаҳоро фардо ба шумо мерасонам ва умедворам ки ҳамаи варзишкорони тоҷик ва Эрон дастболо мешаванд. дӯстон, фикратонро дар ҳамин бобат нависед. шумо ба кӣ бисёртар завқ доред, ба кадом варзишгор, ва фикратонро дар комментҳо нависед ва дуо кунед ки ҳамин варзишкорон имрӯз дастболо шаванд. дар канали мушти тоҷикӣ обуна шавед. ман ҳатман ба шумо дар фардо дар эфир мебароям ва натиҷаи ин муҳорибаҳоро ба шумо ҳатман нақл мекунам. дӯстон, худо ёру ёвартон бод. то умеди дидор.